ассалому алайкум бародарҷоно. Ман ирӯз шумода очама нишон доданем. Бисёр одамое ки аюча ақорат мекунанд, ҳозир аюча ақорат кардан оддӣ ҳолат шида мондаги. Дар комменти бисёр бародаро аюча ақорат мекунанд. Бародарҷоно чӣ гуфтанем пеша ки мо тоҷикҳо ҳамамон яке ба дунё наёмадагем. Мо тоҷикҳо ҳамамон фарзанди як отаву очаем. Мо ҳамамон як оилаем. Ина мо ҳозир очама нишон метам. Касе аюча ақорат кардаген пишаймон мешавад. Оча хона данеску ба фикрам кухнидай ози ямин бародарҷон алшем я дигара ҳармат кунем. Оча беҳтарин неъматай қадришда мурасем. Оча ҷон, оча кухнидам нестай ко киҷода боша бера буромада боша бестен хубош я занг занам. Ози амин бародарҷон бахшиш озир сраза пропушни медроем. Оча нестай ҳамиқа листат мекунам. Ма фарзанди хуб нестам. Наход очамда занг назада бошам ягон бор. Бестен хубош контакт будором озир оча набуромад. Оча навистам контакта чӣ ба телефони хидмай охи у телефоне ки доштам оча сахранӣ карда будам. У телефон вайрон шид, у телефон шикаст, телефон алиш шид. Деки оча ай дунё гузаштан да қариб 15 сол шидаиса. Ма оча надорам. Дарди мара фақат беочаҳо мефаҳманд. Бародарҷон оча дорӣ, алло умрша дароз кунад. Дар телефон оча сахранӣ кардаги беҳтарин. Зангаш бисра аҳолша пурс. Очата эҳтиёт кун. Оча беҳтарин неъматай. Ба худо ки биголафта як оқ як аллоҳ хорузалилш куна фиръаун як Рашид гуфтаги зоти ҳаром астай мара аюча ақорат мекуна. Марам қаҳр мекуна аюча ақорат мекуна. Як касати якум аюча ақорат карди ту таклиф кардест ки ӯ ҳам тура аюча ақорат куна. Сахтиш мераса турам ақорат мекуна. Яки ма ягон каса ай худам аюча ақорат накардам, аюча ақорат накунед. Я дигартон аюча ақорат накунед. Ба худо ки иншоалло ма дига аюча ақорат намекунам. Иншоалло.